Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк кунед ва дар номерҳои поёнбуда WhatsApp ҳаст дӯстони азиз, муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонед. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, повороти аэропорт. Роҳи ки мебинед дӯстони азиз, ана чордома повороти аэропорт, хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин бино қарор дорад. Сеюм баст, калсавои сеюм баст. Бинои 16 ошона, хона дар 5 ошона қарор дорад. Ду дар хона 69 квадрат, шартномавӣ аст дӯстони азиз, тирезаҳояш аз тарафи пушт аст. Ҳозир рафта хонаро медорем ба навор мегирем дӯстони азиз. Плашадкаи холия, ягон ремонт ҳеҷ кардаги нест. Меравем ба сум хона. Хоб дӯстони азиз, ана ба 5 ошона баромадем. Ду то лифт ростаки аз тарафи дасти чап хонаи фурӯшӣ ростак мешавад. ана дарашо дӯстони азиз, ҳозир дар омада хонаро мебинем. хоб нигоҳ кунед дӯстони азиз, хонаро тақсим накардагиам, плашадкаи калон аст, витриза дорад, ҷои кондитсионер. Ду комнатаи калон мешавад, 69 квадрат. 5 ошона 69 квадрат, ду комната аз мобайн тақсим мешавад. Ду комнатаи калон. Чор кунҷаи роҳни аст. хоб аз тиреза мебинем дӯстони азиз, аз ин тараф аз пушти бино мешавад. тирезаҳояш аз пушти бино аст дӯстони азиз. хоб як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, повороти аэропорт, калсавои сеюм баст, бинои 16 ошона, хона дар 5 ошона қарор дорад, 69 квадрат, ду дар хона. нархи хона $62,000 амрикоӣ. Хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. боз муомила дорад дӯстони азиз. Номерҳо барои тамос 988 60 19 94. дар ана ҳамин номерҳо WhatsApp нест дӯстони азиз. прамои занг мезанем, маълумоти бештарро соҳибмулк медиҳад. хуб, раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мекунем, дар номерҳои поёнбуда муроҷиат мекунем, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. раҳмати калон барои диққат.